иқболбии Садриддин аз иғвогарҳои беору номуси ҳизби наҳзат буда пайваста талош мекунад, ки дар фазои иттилоотии башараи харошида ва афкори пурмаҷораи худро назди хосу ом муаррифӣ намояд. мусаллам аст, ки иқболбии Садриддин зимни баёни афкору андешаи чиркин ва пуршикофаш садҳо фарсах дур аз доираи илму одамгарӣ буда хабаре аз улуми сиёсат ва фазилат аст. ин нохалаф ҳамеша аз ҳукумат ва роҳбарони он интиқод мегирад. иқболбии Садриддин фаромӯш кардааст, ки пеш аз ҳама худи ӯ саҳми бузург дар ангехтани оташи фитна, хусумат ва афрӯхтани низоъ дошта, дар ҳар замон чун калтакелосҳои ҳамелёнӣ пӯсти худро иваз мекунад. ӯ ҳар замон чун сарбози доиш, салафии тундрав ва охунди рофизӣ худнамоӣ карда, дар сатҳи пасти ҷоҳилият қарор доштанашро дар намоиш мегузорад. мудири пойгоҳи таҳлилии Ислоҳнет иқболбии Садриддин аз фарди гумроҳӣ ва шитобзадагӣ аҳдоф ва нақшаҳои душманони Тоҷикистонро аз номи халқи Тоҷикистон изҳор менамояд. ӯ барои фиреби аҳли хирад мегӯяд: ин як даъватест, ки тамоми мардуми Тоҷикистон онро мехоҳанд, ҳар тарафе ки онро намепазирад ва ҳамин ҳоло маълум мешавад, ки ӯ дурӯғ мегӯяд, ӯ хиёнат мекунад ва чизеро аз миллат пинҳон менамояд. пеш аз ҳама мо ба мудири пойгоҳи таҳлилии Ислоҳнет иқболбии Садриддин гуфтанием, ки халқи Тоҷикистон дигар ба ишваю ҷарандиёти ту бар ин рӯбоҳи маккор ва шағоли ланг ниёз надорад. ҳеҷ вақт наметавонед сулҳи бебозгашт ва пешрафти ҷомеаи тоҷикро осебпазир намоед. пешниҳоди ғалат ва изҳороти бемантиқи туро ба командаи ҷинояткори ҳизби нодаркорат наҳзат мебахшем, ки бахшидаем.